در 19 августи соли 2014 طبق PR Newswire тақрибан аз 3/2 ҳиссаи мардон ки 63% аст иқрор шуданд ки порнография тамошо мекарданд, дар ҳоле ки роҳбарон ва мудиронашон фикр мекарданд ки онҳо ба кор банд буданд ва зиёда аз сеяки онҳо ки 36% занон аст ҳангоми кор ба сайтҳои порнографӣ даромаданд. ана ба ҳамин вобастагӣ метавонад оварда расонад. Он метавонад зиндагии шуморо дар муддати на он қадар тӯлонӣ хароб кунад. дар натиҷаи вобастагӣ чӣ эътиборе ки шумо дар мансаб ё бизнеси дӯстдоштаатон таъсис додаед онҳоро ба осонӣ аз байн хоҳад бурд. масалан чанде пеш 3 қозӣ аз мақомашон барканор карда шуданд ва 4-умашон истеъфо дод пас аз он ки онҳо айбдор дониста шуданд барои тамошои порнография дар компютерҳои идораашон. тасаввур кунед бо ман сабткунии расонаҳо ин ҳодисаро. мардум чӣ гуна бо ин хабар муносибат хоҳанд кард? чӣ гуна аъзоёни оилаи ин қозиҳо фишори ваҳшатнокро аз ҷониби ҳамсояҳо ва умуман ҷомеа дарёфт карданд? шояд ки ин бениҳоят душвор буд барои ҳамаи онҳое ки дар ин масъала иштирок доштанд. аммо ҳамаи ин сценарияҳои манфиро пешгирӣ кардан мумкин буд агар онҳо каме кӯмаки мутахассисонро меҷустанд. порнография дар он ҷо нест ки танҳо муносибати шуморо бо наздиконатон вайрон кунад, балки мансаб ва ояндаи шуморо яку якҷоя хароб хоҳад кард. дар ин ҷо якчанд оморҳои такондиҳандае аст барои шумо то ин ки дарк кунед таъсирҳои даҳшатноки порнографияро дар шуғл ва тиҷорати шахс. мувофиқи маълумоти Proven Men Ministries ки дар има тадқиқот гузаронидаанд, онҳо қайд карданд ки аксарияти истифодабарандагони порн ки дар вақти кор порнография тамошо мекунанд, мардони синнашон аз 31 то 49 соларо ташкил медиҳад. инчунин тақрибан 46% занҳои синнсолашон монанд 31 то 49 сола низ дар ҷои кор порнография тамошо мекунанд. аммо омори ташвишовар дар ин тадқиқот он аст ки эҳтимолият дорад ки мардони оиладор назар ба мардони муҷаррад бештар дар ҷои кор порн тамошо карданӣ ҳастанд. яъне 77% мардони оиладор иқрори тамошои порнография карданд дар муқоиса бо 56% мардони муҷаррад. тадқиқот инчунин оқибати он мардону занонро нишон дод ки аз сабаби вобастагиашон акнун дар зери таҳдиди тарки ҷои кори худ қарор доранд агар рӯзе онҳоро дастгир кунанд. тибқи хабарҳои CNBC 70% тамоми дастрасии онлайнии порн дар давоми соатҳои 9 то 5 рӯзи корӣ рух медиҳад, тавре ки шумо мебинед ин нигаронкунанда аст ва аз даст додани кор ё мансабе ки шумо ба он шавқу рағбат доред арзанда нест. замони он аст ки шумо вобастагиатонро мағлуб кунед ва зиндагие дошта бошед ки ҳамеша мехостед. вақти он аст ки гуфтани неро оғоз кунед ва ба самте ки солимтар ва поктар аст равона шавед.